дар як дақиқа дар интернет чӣ ҳодиса рух медиҳад? дар тамоми ҷаҳон бо интернет 2,4 миллиард одам кор мекунад. ҳаёт дар шабака ягон дақиқа хомӯш намешавад. он вақте ки шахси оддӣ 80 аломат гирад, хизматрасониҳои почтаи шабакаи ҷаҳонӣ 204 миллион мактуб қабул мекунанд. дар шабакаи иҷтимоии Facebook 246 миллион постҳо чоп мешаванд. дар Twitter 277 000 хабар мебарояд ва дар Google бошад 4 миллион ҷустуҷӯи дархостӣ гузаронида мешавад. дар як дақиқа ба YouTube 72 видеомавод гузошта мешавад. дар калонтарин интернет мағоза Amazon ба $83,000 мол фурӯхта мешавад ва аз каталоги App Store 48,000 замима гирифта мешавад. вақте интернет шабакаи хурдакаки амрикоӣ барои садҳо нафар буд ки қариб ҳама дӯстон якдигарро мешинохтанд, ҳоло бошад ба як структураи бузурги иттилоотӣ бадал шудааст. дар ин ҷо қариб назорати маълумотҳо номумкин аст, ҳарчанд баъзеҳо ин корро дар сегменти миллии худ гузаронида истодаанд. ширкати домо ки бо бизнес таҳлил машғул мебошад, графикаи маълумоти хабар ҳеҷ гоҳ хоб намекунадро сохтааст ки дар он омори ҷараёни маълумот дар интернет нишон дода шудааст. инак раснем боз ба поёни як видеои дигар. То видеоҳои оянда саломату сарбаланд бошед.